салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. дӯстони меҳрубони ман, имрӯз видеои мо оғоз мешавад анамхе аз мағозаи рақами 5. ин мағоза ҷойгир аст дар рӯбарӯи якум дарвозаи корвон аз тарафи рвай корвон сити. мана марҳамат бинед дӯстони меҳрубон, ба касе писанд аст анами чизоро ози ма шумода нишон метиҳам. баъд шумо метавонед ҳами рақамҳои соҳибкорда занг зада харидорӣ кунед, ҳами коляска ё ин ки чизе ки ман ози шумода пешниҳод мекунам нишон метиҳам. бинед коляскаҳои чихе хушрӯ барои кӯдакҳои мо. марҳамат тамошо кунед. коляскаҳо сар мешавад аз 800 сомон то 4500 сомона. бо аз ин тарафш арзонтаракошам ҳаст, вале мутаассифона вайёра ма пурратар видео накардам. ягон вақти дигар бо дигар намуд коляскаҳоро низ шумода ма видео карда пешниҳод мекунам. дӯстони азиз, бинед чихе ҳамаш коляскаҳои фирминияй люксовияй барои ҳамо камакак нархҳои и дигартаракай. ана марҳамада бинед, назар андозед барои духтарчаҳои шумо, барои писарчаҳои шумо ҳар намуд коляскаҳои анамихе зебои хушрӯви. ана бинед чӣ хелош ҳастай. ози тараф дабо мошинчаҳо ҳастай ки шумо метавонед барои фарзандотон харидорӣ кунед. ин мошинчаҳоша ма нишонтон метиҳам. бо бинед хутон анами ҳар намуд коляскаҳо ҳастай. ана ин мошинчаҳоро бинед, ҳар намуда нарх доранд. 2500, 1500, 800 сом, 950 сомон, 750 сомон. ҳар хела нарх аст. ози бо савдогар омад, аниқтарак бо ма шумода гап мезанам, нишон метиҳам. бинед духтаро, бинед додарои азиз, чихе мошинои хушрӯ ки шумо метавонед барои фарзандотон харидорӣ намоед. ана марҳамат. якчанд намудаш бо ина поён дам ҳастай. ина бинед чихе хушрӯан ино. ани намудаш бо ҳаст. аз ин намуд инаш дигартар будааст, ина дигараш дигар. ози бо пурратар ки савдогар омад бо шумода мефаҳмона. рости гап вақте ман омадам савдогараш набуд. ман саҳар иҷозат пурсида будам барои видео кардан. баъд кор ки доштам рафтам, борома харидам барои магазинам. вақте ки баргаштам савдогар чӣ коре доштай, биромада будай, да инҷа худаш ки набудай. ҳамхе ма ба навор гирифтестаму нархҳои аниқша ҳози ки хучон омадан бо шумода гап мезананд. ма пешниҳод мекунам. дӯстои азиз, агар нархи чизе ки нафаҳмидед, шумо метавонед анами рақамода занг занед, пурратар бо аз амин соҳибкор хутон пурсида бинед. нарх навоша мисол ки баъд ки харидорӣ омадед бе мамоният амин чиза харидорӣ кунед. марҳамат. бинед чихе кӯдакода чизои нағз биромадай. анае барои вай берун бировардан, барои мисол сайру гашт кардан, велик коляска. нархи будай 280 сомон. на марҳамат бинед. анаи коляскаҳои вая иам барои сайру гашт беҳад нағзай. ино аз 650 сомон боло нархошон. марҳамат, назар кунед, интихоб кунед дӯстони азиз ки чанд намудои ҳами ҳаст.
шумо метавонед бевосита хитон омада якта ба якта бинед. Инаи чанд сомат? Черный азурай, сафед сиё. Ды каждый. Ды нам когда он дает. Масад каждый на режиме, да? Ну, хафашмо еще. Не, уже хафашмо было. После сегодня. Чанд смукте? Черным? Бағнау болып даге чанд смя? Болып даге не майло. Шамадон чмешдеге 650 сом машай. Анам мобайнангиш диге. Мобайнангиш 950 сом фирма форбе бела. Он катичкинамки перепутать нашего. Она иная чанд смя? Азурашта. Ага. Чорма точно дону. Бацкаме кожне Bluetooth флеш карта мачмуна накунш. Ine mayda taraf galenvagen hazır sesatsomunay ane galenvagenin kalonası var çormakları çorbede. Ина дӯстони азиз инаи галенвагини чорматура бубдай аз сабабе ки камакак музыка дора бароямо ма гирон накардам овоз запис кардам да болош ки чӣ шава авторски права надошта баша барои як видеои ма авторски права дошта ҳисоби музыка видеора удалит кардам. Нархш 2200 сомон анамин галенвагира. На тамошо кунед. Скамейкош кожаный. Марҳамат. Назар андозед дӯстони азиз. Боло. Ва як чӣ дорад? Ваямон блютузу ам катизо мебарад? Кондиционер дорам, дарошун амасият категории мешава. Материали металлопластер. Мощностиш мақсад ина то 35 кило мумкине. Ава то 50 кило мумкине. То 50 кило. Бақвош кард. Ана нош арзонат мақсад 900 сом, 1200 сом, 1350 сом. Ҳамаш Хитоя, на? Ҳамаш Хитой меша. Аҳа. Майлиш. Сад чанд буди? 950. Зарядка чая? Она ёш 1200. Я ман флеш ам катизо мебарам. Я маш флеш карта. Чанд барад? 650. Ва я 1200. ана тамошобинони азиз чӣ хеле ки ба шумо маълум шид чӣ хеле фаҳмидед ана мин намудош 1200 сомон бинед ду ранг дора сиё сафед ино ҳам чӣ хеле ки пурсида будан аз мо хоҳиш карда будан подписчико ана бинед дӯстони азиз дар ҳамин мағоза бо анамихе вай доштиян мебел доштиян мебели арзон аз сабабе ки чанд ҳамин тамошобини мо чанд подписчик мо илтимос карда буд мебелои арзона нишон те мана марҳамат якум мебеле ки сафеде ки нав ма суратча нишон додум 3500 сомонай дар шаҳр установка доставка бепул дар мисол ноҳияҳо боша аллакай барои ҳамун раҳ пулӣ бояд шумо сумша ҷудогона битиед ана ин чанд намуд ҳастай афсус ки иҷа ҷошон ки хурд ки ҳаст ино фақат дар иҷа шифонерошон мондагиай вақте ки шумо мисол шумо занг задед агар харидор бошед ба ҳамин номеро тавассути вайбер имо шумо метавонед ки пурра анамин гарнитурора оинаошам бинед мисол диваношам бинед дигароша бинед ана бинед намино ҳамаш вай доран дивану оинаву дигар чизошонам ҳаст нами комплекто сар мешава аз 3500 сомон то 5000 сомона ана марҳамат кинед анау ду этажора дидед 1300 сомонӣ будиян анаи ду этажо барои кӯдако анаи шифонерора назар кинед иноям амин
вай аст гарнитурай, мисол комплектай, диван дорад, тумбучка дорад, дигар чизо ҳаста якҷояян. Агар шифонери ами тоқаш агар шумо харидорӣ кунед, шифонери тоқа 2200 сомон. Ина марҳамат, касое ки шифонери тоқа пирсида будед. 2000 сомон, 2200 сомон нархи амхе миёнаш. ҳамаи нархҳое ки ман шумода нишон додам, шумо бевосита занг занед, бо ино арзон мешаванд. дӯстони азиз, ба қадри имкон чӣ қадаре ки ман тонистам имрӯз ман шумода аз ами магазин абзор кардам, нишон додам, пешниҳод намудам. шумо интихоб дар дасти худи шумоя, метавонед биёед, тамошо кунед, баъд амин чизе ки мехоҳед интихоб карда харидорӣ намоед. ҳам шифонерора бинед, ино шифонерош бо купеян. духтарои азиз, додарои азиз, марҳамат, бинед. ана як намуди дига аз ин тарафа иша мехом нишон тиҳам. ина агар шифонери тоқаша гиред 2200 сомон, шифонери холиш комплектда 4500 мешавад, дивану дигараш кати. боқи дӯстони азиз, сарбаланду хонаобод бошед. орзуи ман ҳамин ай ки ҳама якдигар кати бояд якҷоя бошем, моро дастгирӣ кунед. ман ҳам хоҳишҳои шуморо иҷро мекунам, ҳар чизе мехоҳед пешниҳодтон мекунам. аллоҳ нигаҳбонатон бо дӯстони азиз. бо канали мо бимонед, лайкам фаромӯш